маркази матбуоти вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон хабар дод, ки рӯзи 16 май дар се садама дар Қубодиён, Восе ва Рошқала 4 нафар ба ҳалокат расиданд. Садамаи аз ҳама пурқурбонӣ шаби 16 май соати 23:20 дар Рошқала рух додааст. ронандаи 47-солаи мошини ГАЗ-53 сокини ноҳияи Рошқала Суроб Афзалшоевич Нозиёнов ҳангоми ҳаракат аз самти деҳаи Ҷавшангоз ба тарафи ноҳияи Рошқала дар километри 49 ҳудуди деҳаи Вездара азодаи идораи воситаи нақлиёт баромада натавонистааст ва мошин ба дарё чаппа шудааст. дар натиҷа ду мусофири ин мошин Қарабозов Назмӣ Марамашоевич соли таваллудаш 1977 ва Ёдгоров Алиёр Қаламович соли таваллудаш 1970 сокинони деҳаи Барвози ноҳияи Рошқала дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. ду мусофири дигари ГАЗ-53 Иброҳимов Айнолло Садуллоевич соли таваллудаш 1967 ва Ниёзмамудова Савриноз соли таваллудаш 1978 низ сокинони ноҳияи Рошқала бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхона бистарӣ гардиданд. ҳамин тавр шоми 16 май соати 19:30 ронандаи мошини тамғаи Хондаи Саната Маҳмадсидиқов Муҳаммаҷон Ёлдошевич соли таваллудаш 1973 сокини ҷамоати 20-солагии Истиқлолияти ноҳияи Қубодиён ҳангоми ҳаракат аз самти ин ҷамоат ба самти ҷамоати Тахти Сангин дар ҳудуди деҳаи Қизилнишон азодаи идораи воситаи нақлиёт набаромада велосипедрон Ёлдошев Зоҳид Раҷабович соли таваллудаш 1972 сокини ҷамоати 20-солагии Истиқлолиятро пахш намудааст. дар натиҷа велосипедрон ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ҷон додааст. инчунин шаби 16 май соати 23:35 ронандаи мошини тамғаи Мерседес Спринтер Беков Заршед Маҳмадуллоевич соли таваллудаш 1992 сокини ҷамоати Авазови ноҳияи Восе ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати Зиракӣ ба самти шаҳри Кӯлоб дар ҳудуди деҳаи Сангпар азодаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Гулнураи Абдуҷалил соли таваллудаш 1992 сокини ҷамоати Зарбдорро пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона дастрас намудан дар роҳ ба ҳалокат расид. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд. ду сокини ноҳияи Балхӣ Барфаков Раимҷон соли таваллудаш 1994 ва Куралов Насратулло соли таваллудаш 2000 бо иттиҳоми дуздии чорвои мардум дастгир шуданд. Офоқ Қодириён сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилияи вилояти Хатлон хабар дод, ки Барфаков ва Куралов бо маслиҳати пешакӣ аз фурсати муносиб барои худ истифода намуда шабона бо роҳи пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии сокини ноҳияи Балхӣ гардида аз дохили оғилхонаҳо чорвои калони шохдорро тасарруф намуданд ва маблағҳои бо роҳи дуздӣ ба даст овардаашонро барои эҳтиёҷи шахсии худ сарф намуданд. маблағи зарари расонидаашон ба сокинон 18 000 сомониро ташкил медиҳад. нисбат ба ин ду нафар бар асоси моддаи 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ба онҳо ҷарима ва ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад.